ҳунарҳои мардумӣ бозгояндаи рӯзгори тоҷикон мебошад. соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон шудани соли 2018 аз як тараф иқдоми наве барои рушди ҳунарҳои мардумӣ, таъмини рӯзгори моддии мардум ва сайёҳӣ дар дохили кишвар бошад, аз ҷониби дигар барои ба ҷаҳониён бештару хубтар шиносонидани тоҷикону тоҷикистониён сазовори ситоиш аст. дар даврони соҳибистиқлолии кишвар ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба соҳаи ҳунармандӣ як қатор имтиёзҳо ба ҳунармандон пешбинӣ намуда, солҳои 2019-2021-ро солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон намуданд, ки барои ҳунармандон тадбирҳои муҳими ҳавасмандию дастгириҳои бесобиқа ба ҳисоб меравад. дар ноҳияи ховалинг иншоотҳои наву муосири таълимию маишӣ қомат афрохта, аз ҷониби фарзандони ватандӯсти ин ноҳия як қатор корҳои назаррасе ба анҷом расидааст. ин ҳама созандагиҳо гувоҳи он аст, ки шароити иҷтимоиву иқтисодии сокинони ноҳия беш аз пеш беҳтар гардидааст. дар фуруғи як рӯзи нав бо дарки беҳбудии шароити зиндагӣ, бо як сарфарозӣ ва масъулияти баланди худшиносию ифтихори ватандорӣ, мардуми ноҳияи ховалинг майлу рағбати саҳмгузорӣ дар рушду ободонии хонаву остонаи хеш ва маҳаллу макони коргоҳашон оғоз намуданд. дар ноҳияи ховалинг ҳунармандӣ рушд меёбад. ҳар як соҳибҳунар дар ноҳия расму оин ва ҳунару анъанаҳои ниёгонро арч мегузорад. сабадбофӣ нави ҳунари қадимаи мардуми тоҷик буда, дар тамоми манотиқи кишвар то имрӯз мавҷуд аст. сабадро аз химча ва ё аз навдаҳои дарахтони бед, зарбед, маҷнунбед, тут ва умуман аз он дарахтоне мебофанд, ки навдаҳои росту ҳамвор доранд. сабадҳои гуногун ҳаҷм ва гуногун шакл барои гирифтани меваҷот ва сабзавот, нон, барои хушконидани ҳар гуна меваҷот ва истифодаи дигар нави маводи озуқа истифода мебаранд. ман омӯзгори мактаби 5 ноҳияи ховалинг мебошам. касби ман омӯзгорӣ аст. солҳои дароз аст, ки ба фарзанди халқ таълиму тарбия медиҳам. ва ғайр аз ин ман ҳамин касби сабадбофиро дӯст медорам ва шуғли зиёд дорам. ҳамин касбро шавҳари ман иҷро мекарданд. ман ҳам ҳавас кардам ба ҳамин кор. солҳои зиёд аст, ки ман ҳамин ҳунарро ба ҷо меорам. шогирдои зиёд дорам аз ҳамин касаба. ин ҳунари мардумӣ аст. ҳозир ин ҳунарҳои мардумӣ дар таваҷҷӯҳи сарвари давлатамон ҷаноби олӣ муҳтарам имомалӣ раҳмон ба ҳамин корҳо таваҷҷӯҳи зиёд медиҳанд. раҳмат мегӯем, мо миннатдорем, ки меҳнати халқ ба назар гирифта мешавад. дар тамоми ноҳияҳо, қишлоқҳо ҳунари мардум барабас намераванд, қадр карда мешаванд. барои ҳамин ман ҳам ҳамин касби сабадбофиро давом дода истодаам. шогирдои бисёр меоянд ба мо биомӯз мегӯянд, ман рад накарда ба онҳо меомӯзонам. ин ҳунар бисёр ҳунари хуб аст. бисёр ҳунари хуб аст, ки дар тамоми вақт ин ҳунар ба кор меравад. дар ноҳияи ховалинг ҳунарҳои мардумӣ зиёд ба чашм мерасад. пешаварон бошанд бо завқу салиқаи баланд
навҳои гуногуни ҳунарҳоро муаррифӣ намудаву рӯзии хешро пайдо мекунанд. мо ба ҷавонон ҳамин хел тавсия метем ки ба як мард меган 40 ҳунар кам аст. хоҳ зан бошад, хоҳ мард бошад, ҳунарҳои мардимиро ёд гиранд, аз худ кунанд. ҳеҷ вақт ҳунар зарар надорад. чӣ хеле ки дар урфият меган, ҳунар дар вуҷуди инсон боқӣ мемонад. ҳар вақте ки хости ама ҳунара иҷро мекунӣ, ҳатто аз ҳисоби ҳамаи ҳунаре ки ҳастай, мисол ҳамин сабат ҳама мебофам, дар як вақти лозимӣ ман ҳамура метавонам ки савдо мекунам. аз ҳисоби ҳамин сабати бофтагим ман ашёи рӯзгор мехарам. умуман камбудие ки дар хона вуҷуд дорад, ман ба маош нигоҳ намекунам. аз ҳамин ҳунари худам истифода бурда ягон ашё ё ки ягон норасоии зиндагиро аз ҳисоби ҳунари мардумӣ иҷро мекунам. сабад хелҳои гуногун дорад. сабади гирда, сабади дарозрӯя, сабади нон ва навъҳои дигар. чун сабадҳо бо мақсади гуногун дар рӯзгор истифода мешаванд, устоҳои сабадбоф низ мувофиқи зарурат навъҳои гуногуни онро ба вуҷуд оварданд. ҳангоми бофтани ин гуна сабадҳо аз қисмати поёнӣ кор оғоз гардида, як лухт то ба охир бофта мешавад. сабадбофон сараввал қисмати поёнии онро ба шакли ҳамвор бофта, баъдан қисмати паҳлӯии сабадро дар шакли ҳалқа мебофанд. сипас аз омода намудани ҳар ду қисмат онҳоро бо якдигар тавассути навдаи алоҳида ва ё пӯслохи навдаҳо духта пайваст мекунанд. намудҳои гуногун мебофем. масалан сабад барои тайёр кардани қурут, сабад барои дар маъракаҳо барои нону кулча, гӯшти пухтаро дар зери сабад мемонем. баъд қишлоқҳое ки гов доранд,
شیر دوغ میکنن، شیر پخته جرغات خوابانده در تگ همین سبد میمانیم که به آزار به صفت میستند. سبدهایی که ما تیار میکنیم اساساً از چوبی شولش تیار میشوند، ضربه تیار میشوند. بعضا برای با آرایش دادن همین سبدها که به صفت بیایند ما از چوبهای ضربه که زرد هستند ما آرایش میدیم که همین سبدها با خوبتر و به صفت‌تر بیایند. بافتن سبد موسمی است چون که همین خیمچه هایی که تیار میشوند در فصل تیر ماه تیار میشوند. پیش از برگ کردن خیمچه های برای بافتن سبد موافق را جدا کرده میگیریم، بعد به بافتن سبد شروع میکنیم. ما خیمچه ها را در فصل تیر ماه جمع آوری میکنیم در جایی که شمال نمیرسد، آفتاب نمیرسد، نگاه میداریم، سلفن میپیچونیم، نگاه میداریم که قاق نشود خیمچه ها. بعد در فصل زمستان هم کارمونه دوام داده میتوانیم. سبدبافی تاریخ طولانی داشته به دوره‌های آغاز فعالیت زراعتکاری و باغداری تعلق دارد. در شرایط امروزه باشد خیل‌های سبد نیز استفاده می‌شود. نوع‌های گوناگون سبد را از مصالح گوناگون، از کاغذ سخت، نوده‌های درختان و بوته‌ها، سیم، پلاستیک، رزین و غیره استفاده می‌کنند. ما سبدها را در وقت نوروزی، در عیدهای کوچک، در همین محفل هایی که لازم می شوند ما را دعوت میکنند، ما برده در نمایش میگذاریم. وقتی که ما سبدها را در نمایشگاه برده میمونیم اکثریت آدم آمده پرسان میشوند این سبدها را خاله چه خیلی تیار کردین، از چی تیار کردین، برای چی استفاده میبرین. بیشتر همین میمونایی که از شهرهای دور، از ناحیه های دور و از خارجه می آیند بیشتر اهمیت میتن، حتی حیران میشوند که چه خیلی تیار میکنین همین سبدها را، نگاه میکنن، اهمیت زیاد میتن، حتی میپرسن که ممکنه که ما همین سبدهای شما خریداری کنین، ما همچون توفه و همون میمونای خارجی از همین سبدهای خود توفه میدیم. در اول من هوس کردم که همین کسبه را بیاموزم. بارهای اولی که من همین کار رو سر کردم کمتر دشواری هم کشیدم. بعد آیسته آیسته به همین کار شغل پیدا کردم. حاضر در وقتهای خالیگی در حساب میکنم که دمگیری، همین سبدبافی یک جهتی دمگیری من است که وقتی که با شوق هوس همین سبد هم میبافم تیار میکنم، الکی برای من یک استراحت میشود. جاهایی که مثلا صرفه هم نمیرم از شوهرم میپرسم و من یاردم میدید. حاضر من مستقلانه همی بافتن سبد از عهده‌اش میبرم. زن در خانه تاجیک هنرور و آرایشگری ممتاز است. از این بستن و آراستن دیوار و کاشانه، تصویر گلدوزی های روی متا مجموعه تخیلات اوست. چمنستان ایجادش با انواع گل و گیاه نظر باست. سواره رو روی اسبی در دو و نخچیر و پرندگان را میتواند در این باغستان واخورد. قید کرده از سیاحی. هنری دیگر این پایافزالدوزی می باشد که هنرمندان ناحیه خاولین تا امروز این پیشه را ادامه می دهند. بعد صنف 10 با همین کار شغل کردم و رفتم در عبوه فابریک شهر کلوب کار و فعالیت را سر کردم. مادرم پدرش استاد کفشدوز بود.
ва падарам ва падараш устои чарамгар ба касабара мо бози навасамрӯй нагирифтам барои кор синфи ду мехонад аз синфи ду сар кардам ва нишон додам бо як навасаеге дорем аллакай яксола мехоҳам ки ура буд ура нушон тен ки вай ҳам нақ дорад бисёртар чарм худам тайёр мекунам ҳозирҳо аввалҳо аз шаҳри душанбе меовардам ҳозир бошад бисёраш худам тайёр мекунам ҳунари мӯзадӯзӣ ман фикр мекунам ки аз ҳама ҳунарҳо қийтар аст мо вақте ки учкаминат шаҳри душанберо ки хондем дар он ҷо муаллима ба мо дарс медоданд ки барои устои шидан бояд аввал рассомиро ёд гирифтан дар кор дуюм тарроҳ шудан дар кор баъд сеюм ба пойафзолдӯзӣ бояд сар кунӣ сеюм пойафзолдӯз мешавад яке ду касабаро аз худ мекунӣ сеюм баъд дар пойафзол мешавад мо дар шаҳри москва кор кардам дар украина кор кардам дар беларусия кор кардам фабрикаҳои хурду миёнада кор кардагиам шогирдҳо ин ҳунара як духтарчам аллакай ёд гирифтааст бисёри корро мекуна ҳозир даст рост шудааст духтан ҳамаи корро пора кардан ҳамаро мекуна як духтарчам як писарам ҳаст ду писари дига мактаби олӣ тамом кардам пойафзолдӯзӣ яке аз пешаҳои анъанавии тоҷикон ба шумор меравад ки то ба имрӯз идома дорад дар корхонаҳо навъҳои пойафзор кафшҳои занонаю мардона навъҳои мӯза ва дигар навъи пойафзорро омода мекунанд дар ноҳияи ховалинг ду навъи духти мӯзадӯзӣ фаъол аст навъи якум дорои пошнаи баланд буда соқи дароз дошта духта мешавад навъи дуюм бошад пошнаи паст дошта онро мардуми касбу кори гуногун мепӯшанд ман аз 2017 сар кардам ба сохтмони бинои ҳозира истодагиамон ман гов буз ҳар чизе ки дар хоҷагам доштам фурӯхтаму нисбати он ки ман касабаи худамро бисёр дӯст медоштам ман сар кардам корро хеле хароҷоти бисёр мешаваду лекин хай гуфтам бигзор ки дар ҳамин дунёи рошан касби бобогӣ аст як навоварӣ бишавад ва иҳёи ҳамин ҳунарҳо ки бимонад аз бобо бубӣ нақша дорам ки масалан ман мошинаҳои зур дорам ман худам асоси дар ҳамаи фабрикаҳо дар чанд фабрикаҳо кор кардам ки бениҳоят мошинаҳои хуб дорам баъд як қатор чизҳоро надорам мисол пресси ручной пресс дорам ручной гидравлический пресс надорам баъзе мехоҳам ки цехи ипараамро фабрикаи пойафзолбарорӣ ташкил кунам шогирдҳо ҳастанд аллакай ду шахсе ки имконияташон маҳдуд ҳастанд номнавис карданд як рӯз пас меянд камкам мегиранд дарс ёд гирифта рафтаистанд ду нафар аллакай ҳаст ки дилсӯзона бо онҳо рафтор мекунем бигзор ки ёд бигирам ҳамин ҷое ки истодагем дар ошёнаи дуюм мехоҳам ки барои одамое ки наметунанд имконияташон маҳдуда ҳаминҷо ҷои хоб ҷои кор ҳамаро ташкил кунанд биян кор кунанд ёд бигиранд зиндагии худшонро баранд ҳунар таҷассумгари ҳаёти инсони комил аст навъҳои ҳунар гуногунанду офарандаи ҳамаи он инсон мебошад шахси ҳунарманд метавонад якбора чанд навъи ҳунарро фаро бигирад аммо ӯро танҳо як ҳунараш ки воқеан ҳам аз қалби ӯ ба хуруш омадааст дар ҷомеа шӯҳратманд мегардонад
ҳунарҳои мардумӣ як ҷузъи фарҳанги миллӣ ба шумор рафта, таи солҳои охир ба рушду тавсеяи онҳо диққати махсус зоҳир мегардад. Чӯбтарошӣ яке аз маъмултарин пеша буда, ҳунармандони чӯбтарош аз навъҳои гуногуни чӯб, табақу қошуқ ва созҳои мусиқиро омода мекунанд. дар ноҳияи Ховалинг ҳунармандон ин мероси гузаштагонро накӯ медонанд ва бо меҳру муҳаббати зиёд ба мизоҷон хизмат мерасонанд. ҳангоми кор ҳар як ҳунарманд кӯшиш мекунад ки дар ҳунараш ҳар гуна зебоиҳоро ҷой диҳад. дар гузашта чӯбтарошӣ ҳунаре буд ки аз насл ба насл мегузашт. ҳунармандон ин касбро аз падару бобоҳояшон омӯхта, онро ба фарзандони худ меомӯзонанд ва рӯзии хешро пайдо мекунанд. маҳз дастони мӯъҷизаофари ҳунармандон зиндагии инсонҳоро рангин месозад. аз ин лиҳоз эъҷози дасти ҳунармандон нишони зиндагии шоиста ва василаи ташаккули эҳсоси зебопарастию худшиносӣ барои наслҳои имрӯзу оянда ба шумор меравад.